пас апа ухароe ки айхона мебуранд магазин мераванд қатъи кӯдакҳо 3-4 кӯдак магазин чизи чораи хонашон намехаранд лекин отзиви ҳавоёро нахонда составаи ҳавоя нахонда ки ба ай чӣ тайёр шуда чӣ хел истифода мебарӣ таваккал ба худо мегиранд мебиёнд дар хона истифода мебаранд лекин ҳозир кор дар компания фабилик тариқи онлайн яъне бо телефон шуда ки мо метавонем дар хона шишта ҳамсоҳиби кор шавем яъне анамихел пулои нағд даромад биёрем ва инчунин якумин хариди худро накунемо соҳиби тӯҳфаҳои беҳтарин шавем якумин хариди худтона духтарако ки дар Москва қарор дорем 1500 рубл да харидорӣ мекунем 3 та средства ҳамин средстваш бошад барои дексапеткунӣ иш бошад духтарако барои пулшӯӣ ва иш бошад барои ваннашӯӣ бепул барои якумин хариди худтон бо маблағи 1500 рубл духтаракои Тоҷикистон бошад 230 сомон да харидорӣ мекунем ин 3 средствааш мо тӯҳфа бепул мегирем ва инчунин шумо метавонед ки